Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Имрӯз 2 январ аст, рӯзи якшанбе, қарор дорем дар мошинбозори Душанбе ва рости гап бо ҳавоам борон аст ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки мошинои гуфтагии шуморо ба навор бигирем. Дар навора то охира тамошо кунен ва дар канал обуна шавен. Албатта ки лайк монданро фаромӯш накунед, дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуб ва хоҳон ҳастем. Саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Рафтем на мошинбозори Душанбе. Рости гап бисёри бародаро ҳам Лексуси 570 мепурсанд. Ана ва ё медонед худтон ки кам айда бозор баробар як аз соли 2013 объёми 5,7 қадр барои шуморо пешкаш мегардонем. Тамошо кунед, касои дамаъқул мешавад, занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот бо арзонарӣ мекунам. Бо 5 та камера. Салон шак мегирам, салон шам як тамошо кунем. Дар рӯи пеш қафо отпечатки. 11,000 пробег дорад. Старт-стопай, автомат, бо компютер, климат-контрол, Android, ҳам дорам. Обогрев лифт. Чӣ? Хоб ман агар хафон тамошо кунем, чанд дақиқа ки берун дар борумай, ана ҷо панкар агана хафо бинем, хушку меояд. Я нақша чанд сум кестад? 36 там ба филм. 36,000 доллар кестай, ана. Нору шами онӣ занг мезанем, бу барои шуморо бештар маълум. Ё чӣ ҳамше? Номеро 901 99 26 69 ҳамо ҳам. Хуб занг мезанем барои шуморо бештар маълумот бо арзонан мешавад 36,000 доллар. Я сурат девона бигирам. 07 бародаро соли 2010. Ана я ма кам мега ки ҳам як даст гаштага, ҳам ҷо овардагишан, ҳам Россия овардагиша. Се чақай хитон дидастин, як се моҳ дига документош мондагия. Касои дамаъқул мешавад, номерош ҳаст, метавонед ки занг бизанед. Ана барои шуморо бо бештар маълумот метавад. Хуб, объёмиш як ҳафтай, ана бензин. Хеле амра кашиш бадака. Ранги самолёт ай мепаранам. Опелора гайро мекунам. Чанд сум гуфтесин шумо? Ира 50,000 гуфтесин. Бо муомила доран, не? Доро. Ягон нарх накан бозор доли? Кадан, о. Чанд кан? 35 та кадан. 35 та? Ё. Надодиш 35? Не, на. Дили худ чанд мекашам? Дили худум ами 45 000 мекашам. 45 та? Хуб, ами номер амуну мешава? Ами номер. 917 41 45 35. Хуб, ай номи канали Автолайф занг бизанен, якав барои шумо албатта арзон мекунем. Чанд яка? Я 50 та. Не выпускуш. Ин 2010. Хай буй нахтуне ки мошинча биёд хузай хушрӯ ҳам як тонировкаш мекунӣ. Ана чабу мехӯра. Мерседес ҳечка бародаро солуш 98, объёми як гашт қати газу бензинай. Тамошо мекунем, касои дамақун боша, номро ака ҳастай, бу барои шуморо бештар маълумот медиҳам. Свеча хай хитон диҷестен. Ана чорта валони нав. Тонировкаам кардаги, уҷа тонировкашам ҳаст. Салон шуд як мегирем, салон шам як тамошо кунем. Хоб, 250 000 пробег дора, коробкаш механикай. Кондиционер кор мекунад, печка. Люкам до люкам ҳаст. Холон ҳам салон тоза дар электропакет. 98 сол. Чанд сум гуфти яка нақша? 60 та бо савдо. 60 та бо савдо мешавад. Номро телефон афва камон. 981 981 00 00 02 31 02 31. Хуб, занг мезанед, яка барои шумо раво бештар маълумот метаҳад. Хуб, бо муомила намешавад, арзон ҳам мешавад. Lexus-ои RX 330 бародаро соли 2015 Америка, хуб, бензин. Ана техосмотр тонировкаш як солай. Салон шаҳр мегирем, салон шаҳр як тамошо кунед. Салон электропакет, обогрев, лифт, бо компютер, коробка автомата. Хуб, старт-стоп. Люкам дора. Lexus 350 дорад. Ва алейкум ассалом. Хуб, рақату пеш кор мекунад. Мошина пай нави сарсава ки пай борон бародаро дига берун даст съёмка карда мешавад. Автопилот. Нақша 330 000 сомон мегӯяд, номро шоҳӣ менем, занг мезанем, мо барои шуморо бештар маълумот метаҳад. 92 757 01 00. Опел Хачибек бародаро солуш 96 ай, свет равка. Ана қайхтон дидесен састан шав, балоно латуш миёнаи навам, бад нестам балонош. Хуб, ами чашкиёш чӣ хел айра барака? Чашкиёш сода? Масъалаи хел задагӣ, пусидагӣ хел суд надорам. Документош чанд хайфтӣ? Охири январо документош намаромад, салон шам як тамошо кунед. Коробкаш механик. Кондиционер надоран ё медонам. Хуб, 4000 пробег дошта. Хуб, як шаш простой, газу бензин. Кам талабҳои пеш кафигариам дошта. Мақсад 35 та ка? Нақша чанд сохтӣ? Бо муомила дору хана. Ва ҳам номро ҳамон мешава? 911 11 12 ич хеле ши? 911 12. Ин ай 11 чи? 911 12 49 40, а? 911 12 49 40. Занг мезанед, якав барои шуморо бештар маълумот мета. Бародаро дар ки хачибек дар кора хай бинахтон бин ҳолати мошина.